охир шумо дар Берлин ҳастед. бале. ва ин яъне соли 1996 шумо аз Тоҷикистон берун шудед, ватанро тарк кардед. Албатта ба Тоҷикистон омаду рафт ҳам мекунед, аммо ба ҳар ҳол ба фикратон ҳамин қарор дуруст буд барои шумо ҳамон вақт? бале, ин қарор ман дуруст мегӯям, ки ман Тоҷикистонро бисёр нағз мебинам, ки ин ватани ман, ватан ҳамчун модар якта. Ва ҳам ман розӣ аз ин, ки ман тоҷикам, ки мо бисёр миллати олӣ ва ҳунармандӣ, шоирон, мутрибон, файласуф ва ман бисёр розӣ аз ин ҳама чизо. Лакин амихел шуд зиндагӣ, ман фикр надоштам аз Тоҷикистон рафтан. Лакин амин шуд, ки ман барои иҷодиёти ман, ки ман фаҳмидам, ки ҷое нест. онҷо дар Тоҷикистони соли 96 ҳис кардед, ки барои шумо ҷой набуд? Барои чӣ? барои он, ки ҳама чиз итмом шуд. Ки ҳама чиз, ки масалан на консертон, на театри опера нас кор намекард. фикр кардам, ки ман бояд равам барои он, ки асари ман ягон ҷои дигар барам ва чоп мекунам ва ба саҳна мегузоред. аммо дар Олмон, дар ин ҷо, аз назари ҳамин хостаҳои эҷодиятон, ҳамин хостаҳотонро бароварда тавонистед? аз як тараф ҳа, аз дигар тараф не. аз як тараф, ки ман инҷо як нашриёти бисёр олӣ ёфтам, ин нашриёти пер музик классика ва бисёр нашриёти олӣ, ҳама асарҳои ман, ки ман навиштам, ҳам ба забони тоҷикӣ, ба забони тоҷикӣ ино чоп карданд. аз тарафи дигар, ки як қонуни нанавишта ҳаст ба ҳама мамлакатҳои дунё, ки фақат фарзанди ин мамлакат бояд ёд дошта бошад аз тарафи яъне фақат шаҳрвандои маҳаллия бештар дастгирӣ мекунанд? не бештар, фақат он композитороне, ки дар Олмон зиндагӣ мекунад ва ба забони олмонӣ. ман ба забони олмонӣ ҳам навиштам баъзе чизҳо ва чоп кардам, лакин иҷрошон нашуда истодааст, ки барои иҷро кардан маблағ дар кор, барои иҷро кунандагон ва вақт дар кор ва толор дар кор. лакин ман албатта ман худам консерт метиҳам ва ман худам дар куҷо? дар бисёрҳои толори, масалан дар Лондон ман, яъне бо роҳҳои хусусӣ ман дар фестивали байналмилалӣ ман онҷо дута консерт додам, дар шаҳри Цюрих, дар шаҳри Лозанна, дар Швайц ман додам, дар шаҳри Ҳамбург якчандта консерт додам ва дар Берлин албатта ҳам. ҳозир мо аз Тоҷикистон хабарҳои мухталифе мешунавем, бисёр хабарҳои хуб ҳам меоянд дар бораи то андозаи масалан такон хӯрдан, яъне пешрафтани соҳаи мусиқии опера, ҳунари операву бале дар Тоҷикистон, ё масалан мусиқии ҷиддии дигар мисли мусиқии симфониву ин чизо ҳам як ҷунбише эҳсос мешавад. шумо масалан бо он аллакай гӯем сандуқи хеле хуби мусиқие, ки дар ин ҷо ҳам онро такмил кардед, пурра кардед, намехоҳед масалан дубора ба Тоҷикистон баргардеду дар он ҷо кор кунед масалан? хай акнун вақти кор гузашт, афсӯс, ки баъд аз
75 ягон кас кор намекунад, мекунаду. Локин намедонам. Албатта ман мехоҳам ва фикр мекардам. Локин медонед чӣ? Дигар чиз дар зиндагӣ ҳаст, ки тану сиҳат ва ман инҷо омадам, аз Тоҷикистон мо кам сафар кардам. Сафар кардам, будам дар Ирон, будам дар Итолия, дар Англия будам консертокати. Хай ҳама чиз буд. Ва ман фикр мекунам, ки ҳозир бисёр хуб дар Тоҷикистон, масалан дар театри опера асари ман ба саҳна рафта истодааст мақоми ишқро. Даврае ки фарз кардем то солҳои 80 агар гӯем, он давраро бигирем, мегӯям, ки ин давраи бисёр хуби рушди мусиқии симфониву полифонӣ буду, мусиқии касбӣ буду. имрӯз вазъият дигар аст ва як андешаи дигар ҳам ҳаст, ки ин мусиқӣ хоси тоҷикон нест ва масалан барои ҳамин масалан дар Тоҷикистон зиёд рушд накард. шумо ба ҳамаи ин андешаҳо чӣ ҷавоб медиҳед? ҳай зиндагии ман бо ин саволҳо гузашт. мо бой додем. Ба ки бой додед? Ба чӣ бой додед? ҳай медонед чӣ? Композиторони тоҷик ино ҷамъ шуда ҳам роҳбар дошта буданд. ман ҳам яке аз роҳбарони иттифоқи оҳангсозон будам. локин медонед чӣ? мо натавонистем ами хеле кор кардан, ки халқ масалан халқ рости гап тарафҳои мо ҳам буд, ки ман медонам, ки ҳам мусиқии профессионалӣ, яъне халқ бисёр дӯст дорад. ба назари ман мусиқӣ хуб бошад ва фарқ надорад, ки масалан ба шумо ки уна менавозад. бале. локин масалан баъзе аз тарафи корҳои сиёсат ё ман намедонам чӣ, аз он ки гуфтанд, ки мо мусиқии оли, ин ҳам дуруст аст, ки шашмаком ин ҳам фарҳанги профессионалии мусиқии мардуми аст, ки ино назди дарбори амир ино бисёр машҳур буданд ва пули калон гирифтагӣ аз амирро ва ино албатта ҳама чиз дошта буданд. локин гӯям ҳамин падари ман хонандаи опера буд ва он даврае ки ин касб гуфтанд, ки биё шашмакомро хон. падарам гуфт, ки агар ман шашмаком мехонам, баъд ман опера хондан наметавонистам. ин кас беҳтарин тенор он давра буд ва асосгузори хоҷи аҳмадов. бале, ин кас буд, ҳам гуфта метавонам беҳтарин тенори азияи марказӣ буд. бисёр олӣ буд. ҳозир ягон кас дар театри опера ҳам намедонад ин кас ки. ҳам на ягон сурат, на ягон хайр, ман тана намекунам, локин медонед чӣ? ҳар фарҳанг, ҳар мусиқӣ нозукӣ худ дорад.
устод ман бисёр мехоҳам ки шумо дар бораи модаратон ҳоло чанд ҷумла бигӯед, чунки ман шунидам ки модаратон овозхони театри операи тоҷик Мулук Баҳор ва падаратон албатта ҳоҷи Аҳмадов дар ташаккули шахсии шумо ҳамчун оҳангсоз, ҳамчун инсон хеле нақши муҳиме бозиданд. خیلی این اساس هر کس است. مادر این مادر است. چی گفته میتونم؟ این کس در بخارا تولد شد و کار میکردن با بسیارهای انسامبل های در ازبکستان. بعد آمدن در تاجیکستان و اولین از خواننده های تاجیکان که در مسکو اتمام کردن آمدن در شهر در تئاتر اپرای ما و سالیسکی یکم کاتگوری اونجا بود. همه اپرایی که بسیار اپراهای خواندن، هم اروپایی، هم روسی، هم تاجیکی بسیار کار میکردن، بسیار نصیحت میکردن چی باید کرد در زندگی و راستی گپ هم بهترین و اولین شنونده موسیقی من همچنین پدرم. شما درباره مادرتان گفتید که وقتی که شما میخواستید که مهندس انجینیر شوید مادرتان گفتن که من دلی توی میدانم همین نقل کنه؟ این درست است. گفتند که نه فیروز جان تو نمیدانید که شما میخواستید که کی شوید؟ من میخواستم که انجینیر شوم یا من متماتیک نقص بودم و یکم جای در المپیادا گرفتم. میخواستم که میرم مسکو. مادرم گفت که بسیار آدم نازک، اگر یگان مثلا پول یا کبروک میکنی و خراب میشود تو بعد زندگی کردن نمیتونی. نمیبخشی به خودت این خطایه. بله و مادرم گفت تو باید امین پیانو نواز شوی و من رفتم از اول امین یا آموزشگاه موسیقی